дар давраи сипари гашта аз ҷониби кормандони мафҳумати корҳои дохилӣ ҳамагӣ 274 нафар аъзоёни ташкилотҳои террористии экстремистӣ дастгир гардида ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуданд. аз ин шумора 203 нафар аъзоёни ташкилоти террористии экстремистӣ бародарони мусулмон, 27 нафар аъзоёни ташкилоти террористии экстремистии давлати исломӣ, 17 нафар салафия, 8 нафар ҷамоати ансоруллоҳ, 4 нафар гурӯҳи 24, 3 нафар ҳизби наҳзати ислом, 3 нафар алқоида, 2 нафар ҳизбу таҳрир, 1 нафар ҳаракати исломии ӯзбекистон, 1 нафар аъзои толибон ва 1 нафар аъзои ҷамоати таблиғ дастгир ва ба ҷавобгарии ҷиноятӣ ҷалб карда шуданд. ҳамзамон 92 нафар дар натиҷаи бурдани корҳои фаҳмондадиҳӣ аз хориҷи кишвар ба ватан баргардонида шуда, нисбати онҳо эзофи моддаҳои гуногуни кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқ карда шуданд. ду амали суиқасд ва амали террористие ки аз ҷониби кормандони мафҳумати корҳои дохилӣ пешгирӣ карда шуданд, ҳар ду ин амалҳои террористӣ аз ҷониби аъзоёни ташкилотҳои террористии экстремистии давлати исломӣ ба нақша гирифта буданд ва дар марҳилаи амалишавӣ пешгирӣ карда шуданд. ҳар дуашон бошад бар зидди кормандони мафҳумати корҳои дохилӣ равона шуда буд. Яке онҳо бале нисбати дақиқ карда бигирем ноҳияи Шаҳрина ва минтақаи Нӯяи Рашт.